салому алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Бародари азиз, бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки бародари азиз мо мехоҳем дар бораи нархи навои патена фаҳмидан, яъне ки бисёриҳо уже аллакай хато кардагиянд вақте ки қонуни нав баромад дар бораи қимат чидани патент, леки ба нархи пешина споридан ва вақте ки рафтан гуфтан ки регистратсия кунед уже аллакай патентношон аннулировать шидагиай, ба хотире ки уже аллакай ҳисобшо кардагӣ нестанд, яъне ки уже дер кардан. Ва як чиз гара гуфтан ҳамон бародари азиз ки патентҳои пешина чӣ қадар буданд ва патент яъне ки ҳоди чӣ қадар дар шаҳри Москва ёки дигар шаҳрҳо чӣ қадар меспорӣ, ҳозир мо ҳамаша подробно видео мекунем, яъне ки мефаҳмонемтон. Хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед, зеро ки ҳамаша мегем чӣ қадар чӣ хел ҳаст чӣ хел нест, шумо худтон хоҳем фаҳмид. Видеоро падалица мекунем, лайк мемонем, фикри ақидаро дар комментария менависем, мо бошем видеоро давом метем. Бародари азиз, пеши барномаро давом дода хоҳиш мекунем бо диққат тамошо кунед, нагузаронда, зеро ки и барои ҳар яктон важне. Бародари азиз, имрӯз мо барои шуморо як ширката пешниҳод мекунем ба номи ширкат Чайка ном дорад. Бародари азиз, ин ширкат бор мебарад ба Тоҷикистон. Ай ҳама ширкатҳое ки шумо дидагиед арзонтар бо нархи дастрас плюс скидка, ай номи канали мо гам мезанем, скидкатон мекунад. Бародари азиз, номи фирма Чайка ном дорад ва и бародаро хичон мераванд, шумо занг мезанед, рақамҳое ки дидед зери видеода поёнда шумо менависед дар WhatsApp ёки зангшон мезанед. Бародари азиз, мераванд боротона хичон упаковка мекунанд, хичон махсус коробка доранд, мегиранд, упаковка мекунанд, гарантиятон метиҳанд, боротона мегиранд, мебаранд Тоҷикистон. Бародари азиз, яъне ки райони Ғози Малик, Ленский район, Ҳисор, Қурбонтепа, Калхозобод, Ҷалолиддини Балхӣ, умуман ки ҷое ки шумо масалан мехоҳед ва қадшон масалан суҳбат мекунед ё доставка доранд ва мебаранд соҳ саломат мерасонанд дар ҷои дар коретон. Бародари азиз, нархи кило 40 рубл ҳамагӣ бо плюс ай номи канали Хайри Муҳоҷир гап занем. Бародари азиз, обязательно барои шуморо скидка мекунад ва шумо метавонед, яъне ки дар ки ҷои Россия бошед, дар шаҳри Москва, Владимир, Калуга, Твер, Кашира, Луховица, яъне ки дар кадом шаҳри ҳамиё бошед, шумо метавонед ки ай ҳами шаҳрҳо занг мезанед, рақамода мегӯянд ки мо бор дорем, меоям борора хичон мегиранд, упаковка мекунанд, хичон газел доранд, яъне ки мегиранд боротона иншоаллоҳ ки мебарам ба Тоҷикистон. Ва бо ин фирма метавонед ки шумо масалан трактор мехаред ё ки дигарам хел борҳое ки калонай наметавонед шумо роҳӣ карда, ё уже хичон ба кала мегиранд, хичон ҳама документатсияро мекунанд, хичон мебаранд, меспоранд. Бародари азиз, рақамҳое ки поёни экран доранд, метавонед ки занг бизанед, ай номи канали Хайри Муҳоҷир салом бигем бо плюс скидка плюс 40 рубл. Бародари азиз, 40 рубл вообще та бесум шидагӣ. Занг бизанед, обязательно саломи моро рад кунед. Бародари азиз, бисёре аз шумо яъне ки ирам медонистед нархи навои патента дар шаҳри Москва яъне ки чӣ қадар буд то моҳи январа. То моҳи январ нархи пешинаи патент дар шаҳри Москва яъне ки 5900 рубла дар бар мегирифт. ҳозир боша баъд аз 1 январ уже аллакай қонун буромадааст, яъне ки патент қимат мешавад. Патент уже аллакай дар соли 2023 то 6600 рубла дар назар гирифта, яъне ки шумо уже аллакай 5900 не балки 6600 рубл бояд биспорем. Бародари азиз, ва боз дар шаҳри Ярослав боша, Ярослав ба Ярославския област, бародари азиз, нархи навои патент яъне ки нархи пешинаш, бародари азиз, 4514 рубл буд ва ҳозир боша, бародари азиз, уже аллакай 5176 рубл шидааст. яъне ки нархҳо аллакай баланд шидагиянд. Бародари азиз, ай ҳамин сабаб хоҳиш мекунем пеши ое ки шумо мерем патентотонро меспоред, аввал масалан шумо дар кадом шаҳрҳое ки ҳастед як бор бипарсед ки нархи наво чӣ қадар шидааст, баъдан барем биспоред, зеро ки шумо меспоред уже ба нарх яъне ки пешина нархтон уже аллакай шуморо ҳисоб намекунам ва ӯ суми споридагитон просто ҳавода меравад. Бародари азиз, ай ҳамин сабаб хоҳиш мекунем, агар бениҳоят барои шуморо важне боша, хоҳиш мекунем дар комментария нависед, мо кӯшиш мекунем ки чӣ қадар метавонем Санкт Петербург дига масалан тамоми ҳамин шаҳрҳоро ба яъне ки областҳош қати патентошро нигаҳ карда дар як видео ҳамаша барои шуморо бирасонем, яъне ки пешниҳод кунем. Агар ҳамин чизи интереснатон бошад, бародари азиз, дастгирӣ кунем, видеоро лайк мемонем, падалица мекунем, фикри ақидаро дар комментария нависем. Мо обязательно бо кӯшиш мекунем дар видеои оянда подробно нарху навои ҳар як шаҳра ва яъне ки областҳош қати видео карда пешниҳоди ҳар як шумо кунем. Зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз, то видеоҳои оянда. хайр.